духтаракҳои аҳли гурӯҳ, бонувонакҳои зебо, хоҳаракҳои азиз, биё як бор дига бифаҳмонамтона, ки чӣ хел таи каша мебарем. Ҳамин савол бисёр мешавад. Қариби ҳамаи ҳамин видеои манда духтаро ҳамин тарзи баридани таи каша ман нишон медиҳам. ҳозир ҳам ин дарс барои шогирдо, барои дарс рафтан, ҳам барои шумо духтаро, барои подписчикои канали ютуби ман шумода ҳозир якса мефаҳмонам. духтарои хушрӯ, вақте ки шумо қадр духтен, ҳамаро тайёр карден, бояд остинотон ҳар ду тарафаш бояд якчен боша. бинед иш аиш калон майдагӣ намекуна, ҳамаш якченай. иҷаи мо ҳозиражда калонай, манам гирем агар иҷа калонай, ҳеҷ вақт иҷаи пеш чил намешава. видед, агар 38 ки бурдем то 36 нормал намешава духтаро. барои ҳамин аввал як бор пешай биридан таи каша чен мекунен духтаро. як борак аввал айназар мегузаронен ҳамира, ки шумо чанд дорен да ҳамиҷа. ай мо 23 ҳай, ай бояд 25 бояд биёяд. барои 25 шидан мо нигоҳ кунед, фақат тага намеқапем, пеша камакак истар мекашем, ай пуштак пеш меброрем, зиёдтӣ меброрем. иҷаро бо ҳам қапида туғрӣ, ки дарзитон наҷма, манам хе туғрӣ ҳамаша мемоне болои ҳам. вақте ки шумо иси оварден, ай ӯ тараф зиёдтӣ мебурай пуштак, барое ки мо ҳозир бояд пеша бисёртар бирем. пешмон ай пушт бояд фарқият куна. барои ин аввал духтаро китфа чен мекунем. тайёри китфи мо 8тай, мана 8та меёвем, 9 сантиметр, 1 сантиметр ҳаққи духт манам хе мешава. нигоҳ кунен, анамира камакак полукруг манам хе кашида ҳозиражда то пеши 26 намебием, бо то ҳамин ҷое ки худаш баридагия, то ҳамистара аввал мебиёем. манам хел дидена, иҷара бинед чӣ хел чиқир рафтему, так чиқир рафтагӣ нестай. мо қариб ай и тараф 2 сантиметрша бировардестем. баъд як бори дига чен мекунем ҳамира, ҳамин ҷое ки кашидагиен духтаро ҳамира чен кунен. дар киртаи тоҷикӣ ҳам ҳамин хел чен мекунен духтаро. дар кокеткаро ки духтем камакак истар кашида, дар кокеткаи тоҷикӣ чӣ камакак фарқият дора, ки пуштак уже худаш калонай, пеша худаш майдай. мо вақти размер гирида хеле пора мекунем ко. барои ин вая просто якчен мемонен мебирен, не ки таи каша ҳамаша якхел. анамира як борига анамхе чен мекунем духтаро. дидена, вақте ки ман қича тоқа майдаак чен кардам 23 буд. вақте ки ман то иҷара чен карда омадам аллакай 26 шид. барое ки иҷа қати абъём гирифт, таи каш калон шид. барои ин фақат ман шуморо пешакӣ мегӯям духтаро, дар ҳамин таги каша калон назанен ҳеҷ вақт. вақте ки шумо манаи қайга калонтар мезанед, шумо ними рост, яъне таги каша гӯё ки мебире мепаронед, ҳамиҷа нест, анам қайга калон мешава. агар шумо аиҷа танг кунед, уже бари обхват грудитон танг мешава. барои ин вақти пора кардан стараться кунен ки ҳамҷара майдатар пора кунен. вақте ки чоркунҷа мекашем, дуруша гирдак мекашем, ку ҳамҷара чен кунен, ки мисол шумо 22-26 пушен, 22-23 майдатарак биёяд. биридан осонайна, бо мебиремш калонш мекунем. не ки вақте ки шумо агар иҷара аллакай биридагӣ боше, мо ира дига аиҷо часпонда наметонем. баъд остина ки часпонден, маҷбуре ки ё остина кушод пора кунен, ҳамин банди даста, ё ки агар ки танг боша ё беҷинҷак боша, ман ҳамин қати кирта остин дастон қати боло хестан мегирад. ҳозир ман ҳамира ҳамин ҷои хатои кашидагим мебирам. ман духтаро бинед ҳам борикак шид, ҳам аю тараф. ҳозир бо
ҳамин чӣ коре ки ай тараф кардем аз он тарафи дасти дигариш мекунем. ҳамин чӣ хеле ки пора кардем, чӣ хеле ки бридем, ҳозир ай ӯ тарафш айнан ҳамин хел мебирем. ана духтарако тарафи дуюмаш, тарафи дасти дигаримон. И тарафшам ҳамин хел духтаро. Ира болонгира каме пеш мекашем. Мана диде бировардимонам каша. Пеш меброрем. Барои анами остин, анами ҷаи дарзи пеш бояд дар банди дасти шумо наиста ай анам хел туғри ба пеши даст ба рости китф анам хел туғри рава. Вақте ки анами ҷа уже дар болои дастон мебироя, дар ҷои банди дастон мебироя ку ҳамин остина камакак анами тарафша кимчиқи партофтагӣ аҳамият дода бошем ду тарафаш кашол мебиёя. Старатся кунем ки анами хат вақте ки хати туғри ба пеши анҷаи китфтон гузара. Барои ми ҳар дафъа мегӯм ки манами кушодира чен кардан дар кора. Ҳозир якам таристар кардем. Китфа бо туғри мекунем дар ҷош. мо китфа 8 гуфтем, 9 монда будем. Ишам ҳамин хел 9 мемонем. баъд ишам ҳам хел кашида мебиёему то нуги ҳамиҷара зиёдтӣ намебирем оли ҳозиражда. Барои бо як борига чен мекунем. анамиҷаи остин агар инамиҷаи кирта агар дар тана чен иста хе чотка иста ягон ҷош кушод наста киртатонам ки шояд ки бисёр қафо нарава. мумкин ки ҳам қафоравишам камтар шава. манам хе ҳозир бо як борга ин тарафа чен мекунем. не духтаро ровно 26. ҳамун тарафшам 26, ин тарафшам 26. рости гап 25 агар мемод боз зуртар мешид, барои ки мо остина кашида медузем кушодтарак мешава ку. барои ка 25 мешид, кашида медухтемуш 26 мешид. хеҷ гап нест зана камакак бандои дастиш ғастаракай мешава ки кушодтарак мумкин дар танаш биёя. ба ҳар ҳисобе аҳамиятиен ма ҳамин кунҷе ки хеле кунҷ дора ҳамиама хеле задагӣ нестим секунҷа. анами секунҷазанӣ хато мебиёяд духтаро. ҳамин аҳамияте гирдай. барои чи вақте ки остина мегӯм пора мекунам ҷои остин аввал анами қаш гирд мебиёя баъд и хеле мерава. ана ҳамиҷара ман дар назар дорам ки шумо бояд анами гардиша дар ҷои остин бояд бимононен. вақте ки остина мекашед духтаро манам хе остина ки кашиден як хелаш ман хе рост мекашам ана хеле мекунана манам хе рост мумкин неста духтаро. анами гардиши ҳамиҷара нигоҳ кардестен чанқай намисол гардиши мо анами қай шумо бояд ами гардиша ёвен баъд анами хе пора кунен. вай остиное ки дар ютуб нишон метиҳанд духтаро бо як бор дигатон мегӯм ман ягон дузандара мисол пас намезанам ва гуфтанем ки ҳар як духт ба худша остин дора. остюми костюм дига хелае остиное ки тарафҳои европа у тарафҳо мепӯшанд беҷинҷак мепӯшанду остиношон дига хелае инҷошон аҳамиятиен дига хелае сборка надоранд. остинои костюм дигае остини манихе майкаву футболкао дигаре. остини тоҷикӣ киртои тоҷикӣ мо чиз мехоҳем дар танамо часпида биёя мо бояд ана ҳамиҷара фикри ана ҳамиҷара кунем ки ана ҳамиҷа қати туғри биёя. баъд киртаи шумо қафо намерава. бисёр вақт ман мегӯм ку хатогӣ қафоравии кирта ай остин зависид. ман агар аҳамият дода бошед ин тараф зиёдтара ай тараф камтар. ина нигоҳ кунед иҷара нигоҳ кунед чанд қаю пушта бинед чанд қай камтарак бридем шо ина биромад се равно.
нишон метиҳанд дар остинбуришон ки нимша пеша мебирану баъд иҷара мебиранд. Айма уже худашам хеле тайёр шид. Агар ки диден ки духтаро камака калонӣ кадестай, ҳами тарафи пешакотон ҳолам ба размертон туғрӣ нестай, духтаро шумо метавонед ки бо ним сантиметрга и ягон чивай намекунад. Ягон нуги қайчитон кати камака ҳамиҷара метавонед ки пешака фақат намисол пешака камакага истарак бирен. Ҳозир ман камакак бирдестам, барои ки ман да бирдан дар кор набуд, барои шумо да нишон додам. Ман ҳамин тарафҳоро ҳозир бо камакакӣ бирдестам. Шумо бо чен кунен ки чандай. Вақте ки чен карден, мисол хаттогитон лишнигитона меёвен, ҳаққи духтона мемонен духтаро 1 сантиметр. Дар китф ҳеҷ вақт 2 сантиметр 1 сантиметр намемонен. Ҳама вақт то есть бахшиш 1,5-2 сантиметр намемонен. Ҳама вақт 1 сантиметр мемонен духтаро. Манам хе мебирем. Барои ки ман ҳозир медонам ки ҳамиҷара ман 1 сантиметр медузам мада басай. Ана бо унвони зебо ҳамин тарзи остинчаспонӣ, тарзи таи каша биридан чандин наворо аллакай ман ба шумо нишон додагиам. Ина бо як борига бо диққат духтарои ки нав дуромадагияну нав шогирдан бо диққат гӯш кунен духтаро мефаҳмен. Барои ки ман ҳар як ҷои биридагима шумо да навор карда партофтагиам. Бо диққат нигоҳ кунен, фақат то охирша ҳамин видеора то охира нигоҳ кунен. На фақат ҳамин як видеора, ҳамин видеое ки ман мепартом то охирша нигоҳ кунен духтаро мефаҳмен дарса, ба пуррагӣ дарса мефаҳмен.